салом дӯстон, айни замон дар гипразем қарор дорем ва айни гарадок заправкаи тоҷирон. Аз ин тараф мактаби 91, бозори вориси Сомон ва деҳқонбозори гипразем. Аз ин тараф маҳаллаи Навбаҳор ва аз ин тараф маҳаллаи Пахтакор. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 14 ошуна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 11 ошунаш ҷойгир аст. дар бино чӣ хеле ки мебинед лифт ҳаст дӯстони азиз. Марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. духонагаи пурра мебошад дӯстони азиз. ҳар ду ҳуҷраш ва ошхонаш треза дорад, балкон ҳам низ дорад дӯстони азиз. бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 11 ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошуна иборат аст. бино техпаспорт дорад дӯстони азиз. ҳуҷҷат ҳамаш ҳаст. хона бо таъмир мебошад ва бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуруъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед даромаду аз дӯстони азиз прихожа роҳ рав мебошад. меҳмонхона, ҳуҷраи хоб, ошхона дар ин ҷо бошад, ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз меҳмонхона шуруъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона. чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири зебо таъмин аст. хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад дӯстони азиз. гипразем аст ва яъни гарадок, маҳаллаи Пахтакор, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. дар наздикиаш як чандта мактаб аст, чандта боғчаи кӯдакона, масҷид, марказҳои тиб, бозорҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. ва ин ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем, ошхона треза дорад, дар хона балконам ҳаст ва хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. қолинҳо, пардо, кухни гарнитур ҳамаш меистад дӯстони азиз. ва ин бошад худи балкони хона. фикр мекунем бениҳоят як чизи хуб мебошад дӯстони азиз. ва аз ин тараф аллакай заправкаи тоҷирон. дар ин ҷо ҳамон хона бо барқ ва об таъмин аст, системаи вентилятсия ҳаст. ва ин бошад ҳоҷатхона. нархи хона бошад 650 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки аввалашон 917 мебошад. ватсап доранд аз номи канали Дом TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, фикр мекунем бениҳоят як варианти хуб аст, чунки духонагаи пурра мебошад, ошхонаш треза дорад, балкон ҳам дорад, бино техпаспорт дорад, лифтам албатта кор мекунад ва дар наздикии бино ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ ҳам умуман мушкил нест. таъмираш ҳам хуб аст. марҳамат, биёед аз пеши бо соҳиби хона маслиҳат карда савдо кунед. хотир расон мекунем ки канали Дом TJ дар нархи хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.